Салому алейкум, бародаро. Нормально. Как он тебе нравится? Салом, бародаро, салом. Шеринар беги лайка. Гале. Машалло. 112 кас. 38 лайк. Салом. Салом, бародар, салом, ака, салом алейкум. Салом, бародаро, салом алейкум. Сироҷиддин, салом. Беги лайка. 233 кас шидем, я 20 шаем. Коля, привет. Ахмед, Шарипов, Умар, Сироҷиддин. Салом, акай Сироҷиддин. Заряд камтара, бачаҳо зарядни канал овардем, яке мурда, хафа нашавен. Я видео кардем, узи набромад. Иншалло бояд буроя. Инҷа да интернет стар кор мекуна, пад Москва даем. Салом, Шаринар ака. Салом алейкум, шаҳри туз ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Ай, Нилу, салом ака. Салом бача акой Нилу, ассалом акай Коля. Ключ. Салом амака, салом. Ай, Баҳдад, братан, молодец, Шерина. Зинда бошем бачако. Ам телефони мара 1 минута тағо, ма яча монам дай мардум. То гӯш кунам, бифаҳманд, мақсад ба фреб ям хеле бадбахто гирифто. Ай, ҳамат хоҳиш мекунам бо дига ки бедарака да ягон телефони ягон кас пул напартоен. Фикр кунем да ки мепартоем, ба партоем. Салом алейкум. Ака, шумо билет мефурӯшанд? Мо запис мекунем. Билет чанд сомон? 35640 сом. 35640 сом. Мега билет мефурӯшам, мега 35640 сом. Гӯш кунед далши гапа бачаҳо. Дута гирем чанд сом шам? Кадом тараф шумо ба? Душанбе акаҷон. Душанбе. Салом алейкум акакола. Шумо аз ин тараф? Хеле кунем, кайда. Чира тамошо кунем. Ҳозир. Салом. Гӯш кунани мардак мега билет мефурӯшам дар Одноклассник сайт дуй кадагай ба номи бачаи раҳматӣ Каромат Шарипов. Сурати ҳамон мардака мондагай, сурати бачаша. Да, Одноклассник. Ҳамад эҳтиёт кунед, нахарен айва. Чанд кас харидагай? 2 нафар да 71280 рубл. 2 нафар да 71280 рубл. Гӯш кунед далши. 71 намаша акаҷон? Ака, и агисай мо аз калай мо намебиёд ки компания. Номерот дар. Шумо бачаи акай Каромат Шарипов ҳастед? Не, ман Баҳриддин. То ҳамин қарӯзам мегуфт ки бачаи акай Каромат Шариповам. Ана ҳозир вақте ки ман занг задам бачаи акай Каромат да гуфтам ки акаам хеле билет фурӯхтаистӣ. Вай гуфт ки ака ман хабардор нестам ай гап. Ана вай номероша роӣ кардам, занг задида и уже отказ дарафтиста. Гӯш кунем. Сурати ҳамонро мондаген ба гуфтем ба. Нафаҳмидам. Ай, Одноклассник гирифтам ака. Фаҳмидам ака, но ман вай не, ман коргари давлат. То ҳамин қарӯзам мегуфт ки ман ҳаваём, мега ман коргари давлатам. Гӯш кунем. Ана ковид шумо худтон мегузаронен ё ки хали мекунем? Амин брон мекунем, амин билет ба дохил мешавад. Билет аз куҷо омада гирифта мешавад акаҷон? Мо номер брон метем ба номер брон и паспортатон каҷа аэропорта? Аэропорт мерем мегирем, а? Бале. 15 соати чанд акаҷон? Парвоз регистратсия чанд сар мешавад? Калам ин бари муҳоҷира тамошо дорем. Оли ира тамошо ки муҳоҷир, ҳамин муҳоҷира ҳамин хичам бин чихе муҳоҷирора хун шамаки дестем.
Ural Aira mega bileto. Ehtiyot şavin. Saati çan registrasyonu sarmışsın. Guş kinen registratsiya soat çan. 23 mega. Saati çanda. 00 00 soat pas shme pavida. Dar любой 2 soat pas registratsiya sar 2 soat pesh sarmasha registratsiya. Pula çıkar online partiyam yok çıkarayım. Yok ki bari için dasmanda. Kamu oli shmuda zakaz nakade. Olmo zakaz nakade mega guş kinen. Kampanya zakaz mekine mega kampanya malum. Çi bu etkar baro zakazda. Kopya pasportun lazım. Kopya pasport. Tamam ha. O zaman kadı sen kopya pasport doğru. WhatsApp hasta bu. WhatsApp hasta mega ba tariqi WhatsApp mega چیزی karta hame partom. Sharoiti pardokh kardan doren. Sharoit pardokh kardan dur. Sharoit nadorsa bosam chig'e xona merem aka. Ne, moda purat pardokh namekne. Moda 12% pardokh mekne. Mega moda pura pardokh namekinen aytar sha gufteshta moda mega 12% pardokh kinen ba saytoiz ay 71000 як 12% и уже тарсидешта. Moda shida raport mekne. Şuma da 12% çansın şuma da. Her bilet 7200 mi? Az 7200 Da. 14400 ruble mı xet? Bale. Ozi partom yok ki kay partom. Ne boron ki kadın özüme partın. Sahar ki kadın sahar agar ki joy mondak sahar. Şuma guftesin joy hasta bu maname famu. Ozi rumo çıkar ki ne maka baro ki. Ozi rami maka. Agar hoji zakaz kine bu guftesam. Kopya pasportu mi rasta giyo. Ma bron ekonom номер rekvizit. Khudum mera maka ya khudum ya cihanım mera dukasemu. Çi xelik nem bu ya. Kopya pasportu tona paşlı. Kopya pasport. Tamam. Ho, ma bron ekonom номер rekvizit metin bara aplasa. Номери карта тонаметен. Да уҷа пул партем 14200 мал хе. Bale. Шумо кадом коргар давлат мега кадом давлата кор мекунед? In maxsus zarurat mo achati. Охи зарур нест. Ая мақсад ма бидонам ки ки даст мои партом, куҷо да мепартом. Фамилия имя у ки да мақсад. Агар рапорт Акашимон номера гирифте, занг заден, гуфтен ки салонҷа занг задам. Значит, не просто так занг задете, правильно? просто так ягон кас ба фикрам да ягон кас занг намезанад. Вот. Шумо интересоваться кардем, мо ответ додем. Ма интересоваться накардестам, ма мехоҳам ки билет бихарам, мегум чӣ хел кадом образ ма бихарам, ки да пул метӣ, ма бояд бифаҳмам куда ки пул метим, правильно? Компания да метӣ, ки да метим, офисия мо ба наметӣ ку? Компания шумо дар куҷоя ма айпеш биём метавонам айпеш компания шумо омада адрес Равен аэропорт ба тогда покупка кунем. чуба шайтонӣ мекунен халқа фрей мекунен Mega ki ravен аэропорта тогда покупка кунен мега. То есть и фаҳмид уже ки мо да фреби дода намешем. чуба шайтонӣ мекунен халқа фрей мекунен ба номи бародар рӯй мекунен суратҳои вая мемонен дар одноклассник. Ки мондааст? ин ҳамин сайти тиҳай ку дар одноклассник. Сайти мана? Одноклассникда чида сурати вая мондагӣ помощь мигрант се навиштагӣ. Аввалош ки ман одноклассник надорам. чуба гӯш ку ака чуба ҳеҷ ҷода билет нафурӯхтаси ҳам ту билет фурӯхтаси 12 фоиса да карта кадом фоиз чӣ хели билета да куҷоя айпеш куни хели халқа сокша ҷафидесен Шумо дар куҷо мегӯед? Короче, и шайтон сиёкат кишта фаҳмиден баъд як бор дига бардором каса салом алейкум 1100 касем 289 талайк ай ҳамат хоҳиш мекунам ҳами 1100 кас як бори ҳам хел лайка биҷиқен ма ина омадагим ҳозир бояд ҳами права масъалаи права да гуфт соатҳои 9 даме бо мехӯрем ина соат 8:30 шуд мақсад бояд биёя ҳозир занг зад дар ин номером ана набардоштем рости гап ҳозир бояд ҳамҷа биёя қатъӣ шинем суҳбат кунем масъалаи права да и ҳозираш да масъалаи билет буд як бародар занг зад ки ака ҳамҷа билет харем ё нахарем
То есть вай мардак фреб кадеста ози май на сайти амура мемонам ё ки хоен ам мардак да занг мезанам чтобы шумо натури бовар кунед ки ин кор ҳами дуруғ ай ам мардак билет нахарен вай паҳат шайтона вай ам хеле дуруға истифода бурдеста ай тоҷикои худмон пул кандеста ина мо ам бародар да занг мезанем ам бародаре ки модару занг зад гуфт ки ака мо авай билет харем ё не я бор дига салом алейкум ака. Салом алейкум, алейкум салом. Сози акаҷон хуби саломатӣ хуба? Сен чирам? Ҳамин рӯз ака билет харидани биден амхел? Ай ки ҷой ёфтену билет фурӯш ака? Короче, одноклассник дома ҳамун сайти чӣ буд? Карумат Шарипов. Баъд ҳамун Карумат Шарипов лайк мондагӣ як бачаи дигар ҳамун помощ мигранда. Вай сурати бачаи раҳмати акай Карумат Шарипов. Ба мо ҳамун номерода занг задум. И бача мегӯяд ҳамин хе билет 36700 Москва, чутои Душанбе Москва. Бо чанд копи паспорти суратҳои паспортҳои рӯй кард, чанд перевод ҳамун одамо перевод кардагиам переписка ҳамун бачаҳо дига абзагиша рӯй кард. Бо ҳамаша удалил кард. Ҳамаша удалил кард бо ман? Бо ман гуфтам баъд аз шумо дига абзун гуфтем ки видеовизов ку. Видеовизов кардам телефон бардорам. Чихел акаҷон я савол. Чихел шумо ҳамида бовар накардену ман занг задем пурсидем ки ака авай билет харем ё не? Билет дига ҷудо 52-54 ҳазор ва слишком арзони баъд мега подозрительный гапзо ман занг задум гуфтам акай комро ам хе гуфтем чи занг ма сраза чит гуфтум ака? Ма сраза гуфтум таки нахарай вай билет. Охи гуфтем видеовизов гапзо скрин кафтша. Ман гуфтам видеовизов занг задум мега ман клонам қайту ба видеовизов мезанам. То есть я камера пурси буро таго бина омад правак нагуне. Я Mazda SEO чи дора? Mazda SEO. Гӯш ки бародар. Ина чи хеле кёзи намо да эфир мондем оста брат. Мардум гӯш кардеста 1400 кас пашти гӯш кардеста таки аммо мардак мехостира фреб кунад мо да алоқа буромади ман худам занг задам бачаи ака Карумата занг задам бачаи ака Карумат зангш зад ана мақсад қатиш гап задем вая ози ҳамихе тарсидагия бовар ки мара мега ки ман гӯш кардам ози тамоша доштам амра занг задӣ 12% мега чӣ мега шумо дай хеле нагуфте ки дидӣ шумо нагуфте гуфт ҳамаи сума ҳамаи сума 36700 бале ва мо ака кам тарак хеле тарсида гап зад гуфт ки 12% шароӣ кунед мондаги шаравен аэропорт даплаша акаҷон аллоҳ нигаҳбонот барои кори хуби кардагӣ то чанд мардакое ки мусулмонои худмона мақсад ҳамин кор чӣ кардида худат сабаби худат кати мардум билет намехарай вай аллоҳ нигаҳбонот акаҷон майли саломат бошед ина бародари я бор дига бо нишон метем ша одноклассник да намехали кардагия номерота нависа ака илтимос ози ҳамҷа аде смс хондем 1500 касем 600 таг лайк я бор дига илтимос хоҳиш мекунам ҳамин лайк ҳамоне натарсида таго алё лаба ва алейкум ассалом шукри худо шукри алло бародар озош хомӯш шуд ин ҳами хали сайдуи кардагия да одноклассник илтимос да ҳамин бача бовар накунен ҳай билет ҳам нахарен ина ҳам май перепискош ки қати ҳамун мардак кардагия мақсад факта дарерш кард ин мардак мара мега ки билет харам ма гуфтам ки аввал видеовизов ки бин ҳамун сурате ки болои одноклассник да мондагия ҳамуя и гуфт ки ака қати ма видеовизов накардестай мақсад хахтум фаҳмидем ки видеовизов накард значит фребай шайтония мақсад ҳар кас да боварӣ накунен бо мегум боварӣ накунен занг зад мега худат хеб биё ман мегум кафе даштагим ина би занг зад 600 кас уже аммо правакнак занг зад бачо
ҳозир қадиши маслиҳат мекунем масъалаи правада кани чӣ мегам мекуна намекуна агар хуб мешуд ки интервю тия агар гӯя ки ина ман мисол қадиши мо откровенно гап мезанам дар пеши камератон чӣ хел мақсад чӣ хел расклад катӣ мекуна мо қадиш чақчақ мекунем агар дар видео гап зана беҳтарин мешавад хай ки гап назад дар видео бе видео қатиш маслиҳат мекунем бисёр мара занг задан масъалаи права илтимос кардан ана имрӯз мара дар кор барои бародарое ки права мехоҳанд бикунанд барои авай маслиҳаткунӣ омадем 1100 кас мошаллоҳ бо ҷамъ шудастем ами лайкам зиёдтар кунен ана баъд як гапи дигар бародаро я хеле навистесте ки кори моро буд накарди ман мегардам айдами ту ватсапда 4000 та проблема ман ҳам айвая да як рӯз буд карда наметавонам ку бародаро ман сабаб мешавам аввалаш худованд чанд кори мардума буд кардем ман мақсад мехоҳам дам бигирам ихали нест ки ҳар рӯзи худоҷон ман ҳамин ватсапи шуморо 400-500 та сообщения ватсапда ина ҳозир ҳамин чандтае ки атфе додем чени атфе додагимон атфе додем камиш да як 200 та дига смс мондагия нахонда мақсад шумо мая правилно фаҳмед ман ҳам айвай да ҷавоб дода наметавонам як занг мезана мая як 7 сол пеш пулум мондагӣ буд хия камтар фикр кунӣ на договор дора на я чӣ дора ҳама проблема дошта тоба кардам худо 7 сол пеш 14 сол пеш пулус мондагия на даёди дигар занг мезана дар тоҷикистон ма як кас фреб кард 100 сомон ма гирифт охмо дигар хая камтарак фикр кунед шумоям бародаро пеша пула як кас дадодан да фикр кунед дар китоб омадагия ки пула қарз метӣ бисёр одамо барои қарз занг мезананд мақсад мега ки мо иқа қарз додем надодеста мо иқа қарз додем надодеста дар китоб омадагия ки пула як кас да қарз метӣ ба як миқдори қарзе ки ҳаморо бахшидатони баъд қарз метиҳад ҳар рӯз ба пурсен ки ихе ухе ӯ қарзам ҳисоб намехӯрад мақсад намедонам чӣ ба ихал мекунем як камтарак фикр кунен як рӯзда ма гуфтагим як проблема крайни случай 2 проблема ҳал мешавад на ин ки дар як рӯз ҳамун 4000 проблема ҳал шавад 4-5 одам ада смс рӯӣ кардагия ки ака нехали проблема дорем ака нехалиш дага ай тоҷикистон тамошо кардиян 3 сол пеш да як пятёрушка 17000 монда занг мезана ака на кори мая буд ки як камтарак фикр кунед шумоям ки мисол як та 2 та проблема як рӯзда ҳал мекунем ака 4000 мо кай ҳал мекунем я то ки аллоҳ медона бародаро ина боз бачаҳо бисёри баъд занг задан хоҳиш карданд ки ака барои права я балоки худат ё я балоки як канал ё ина ҳозираш дар худо ба шукр як канал ёфтем ҳозир кани катиш маслиҳат мекунем агар розӣ шавад дар камера сиёмка мекунем агар ки розӣ нашавад ӯ мақсад ӯ мардак ҳақ дорад ки розӣ нашавад мақсад катиш гап мезанем чӣ мега чанс мега мерем хонаша мебинем ҳамаша мебинем мақсад шуби пага шумо фреб явайдам нағалтен пага нагӯем ки ҳамин бародар ту ёфта буди ҳамин мардака ба ҳамин хотир ман ина омадам ҳозир мерам хонаша мебинам баъд қатиш чақчақ мекунам ки инам хали бародару дорум мисол права карда метавонем як 5 каса рӯӣ мекунем пагаи дигар 5 каса рӯӣ мекунем ҳамин бародаро ки гирифтанд бо мисол далши бо қатъи мардак кор мекунем права мекунем 1400 кас мошаллоҳ я дастгирӣ кунем бародаро ҳамин лайка 1000 зиёд кунем илтимос номерота партовна номерора партофтеста канали дуюм коля таҷик 2 молодец братишка рост мегӯи 7 сол пеш ай куҷо решат мекунӣ акаҷон любой кора решат карда мешавад шери алло не ки сабрам чизи хуба ё ҳами мо мардуми тоҷик беҳад ҳами саросемаем баъд чихелӣ ки ҳастем ки ҳам мехоҳем ки кормон сразу буд шава аям ҷазанг мезана мегам ма дар питерам кори ма ягир ҳал ки братан ма дар татаристонам дар уфаям кори мара ҳал ки охи тоба кардам худо ин корҳои хе ҳал намеша мешинем мебинем мақсад чӣ кор кардагӣ чӣ хел қарз дорӣ яхел занг мезанам ма як рӯз 2500 мондагӣ авай чӣ хел гирем хая камтарак хеле камтар ҳушёр шудан дар кора пеша як одам мезанам
соати 1 занг мезананд, 2 занг мезананд, 3 занг мезананд. Ман намедонам дигар чӣ кор кунам ба худам. ай ҳамад як бор дигар хоҳиш мекунам ҳамин раст ки якҷоя шавем мо ҳама кора буд мекунем иншааллоҳ. як фикр кунен мақсад пеша як занг задан як камтарак фикр кунен гапҳои қабеҳам дар конест конкурс ҳарома як гӯшонато ден шерои нарда ки ҷоин конечно конкурс ҳарома конкурс ҳамаҳамун чӣ хеле ки ман медонам лишна ҳамун бародарое ки конкурс мекунанд ҳамо худшон мегӯянд ки ҳарома ки бо мардум конкурс кардестан ман намедонам барои чӣ бо билет харидестан дина ба худо ман галасавой дорум я мардак занг задага мега ки ман 300 000 да билет гирифтам ака мега 300 000 да ака ҳаминҷада боши бинавис илтимос ака ки то халқ бихона ки дар ҳақиқат мо иҷа ягон гапи дурӯғ нарафтеста 300 000 да билет гирифта мега як бор мега 5000 задага тамом мега чита шида аваям 5000 зада ай 300 000 мардак 5000 брида накунен конкурс ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад ҳамин ки нахариден ҳамун конкурсам тамом меша мерава ина канали дуюмум навистест ай номеро ҳамун каналдам обуна шавем бародаро баъд канали ҳамун додаракам ин ҳамин холис алилоҳа ман ба хотири аллоҳ ҳамин канали ҳамин братчикара ман мехоҳам дастгирӣ кунам рӯзи бозор бой дора бо худам иншаллоҳ агар худо розӣ боша мерам сиёнка мекунам мепартом мунис давлат чемпион шудага ай бача дар чанд 16 давлат дар 14 давлат хай будурен мебинен бо хитон ҳамун канали ҳамин бачаакам дастгирӣ кунен гудак ма дар галасавой рӯй кард ки ака тоҷикистон ба пеш бовар ки то чӣ дараҷаро ман хирсанд шудам ки ман ҳар дофи ки эфир бидурам мехоҳам ки канали ҳамин бачаака ман чиста холиса лилоҳ мехоҳам ҳамин реклама кунем ҳамин бачааки тоҷики хидмон байрақи тоҷикистон ака гуфт ман мебардорум мақсад ина хали шербачаам ҳаст мунис давлат бидурен подписатсия кунен ай ҳамат хоҳиш мекунам 1500 касем бародарои нав дуромадагӣ як бор дига салом алейкум лайки мо чота кам ҳар дофи ки мо 1500 кас буданда 1500 та лайк буд салом аз чертанов салом шаҳри Владимирский област кай мебинем дар Владимирский областем брат кафе Прага да як 60 километр то Владимира моншаллоҳ ассалом шаҳри Владимирский област кай мебинем иҷа конкурса худо нишонати иҷа ҷои мардакҳоя иҷа ҳама шерои нарай пачти иҷа конкурс нест иван намеша аввалаш худованда то рӯзе ки зиндаем да иҷа ягон хе конкурс намеша ай бача наген ҳамин марда ҳар гапи беҷо гурда кадай ромадай хуб ганда ҳал дора шери аллоҳ худованд ай ту розӣ боша мон гуфтан гиран гуноҳум кам меша аҳамият нате нахоҳам просто халиёша илтимос бародарони тоҷӣ илтимос то колям муроҷиат кардан равед як забони русиро хонед қонуна ёд гиред ҳамаш аз дасти бесаводӣ беҳад бесаводмон бисёр ай бародаро беҳад бо мегум ҳар як дофи ки эфир медуром проблемотона нагӯенда пеши соҳиби хона май хали бидамау хали май хали конкрет нашавен камтари хали ҳамин фели содагия партоен я хеле бас кунен хали хеле буро гап занен мақсад баъд ҳамин тоҷики мо я фел дора ё армияна ё ки фарқ надорад чӣ миллата дядя брат дядя ҳамин гапҳоя партоен илтимос ва ягон хе дядямон намешавад братам намешамода моро ҳамин ки дядя гуфти армияна уже дон ки тамом вай племянник шидида ҷияна шидӣ бепул кор мекунӣ одаме ки гапҳои қабе мезана ҳамашиам аллоҳ нигаҳбонот кадом бародаре ки дастгирӣ мадаи худованд умри дароз мо ҳам мехоҳем дастгирӣ да бошем мо ҳам намехоҳем ягон бадишон да бошем мо мехоҳем дар хубишон мақсад дар
некишон бошем доугӯем ҳам ма берӯз сосед гидрайзов шинохтем. Салом Берӯзҷон брат. Права чӣ хеле шуд? Ҳамуро ажда дорем. Правара ажда дорем. Ҳам бачаак бояд биёя нав занг зад ки ягон тоистара омада наметонӣ. Иншаллоҳ ҳаракат мекунем. Салом алайкум аз Худҷан. Зинда бошем. Раҳмат барои хандан. Бой ҳаром нестанд. Аки мақсад бой ҳаром нест. Иша ман намедонам бой ҳаром нест. Зато ин мардак аз шумо пул талаб намекунад. Мақсад байрақи Тоҷикистона бардоштеста. Бисёр корҳо ҳаромайле ки мекунанд. Аки бойам гирен ҳар макон. Кия? ҳоҷия? Ана гӯш кинем бародар. Лабай ҳоҷиҷон. Озия минут. Гӯш мекунем ҳоҷӣ. Салом алайкум Сойзодаҷон. Шукронаи Худо акаҷон. Мегум бароям одамоиш ки пур бетоқатам меган колмои қалақ бидаш кол мора накардиш мега кол мора накардиш ҳаморади калима гап. Гӯш мекунем ака. Мардум гӯш кардест. Салом алейкум ба ҳамаи мардуми мо бародару ҳамин мардак дастгирӣ кардесай биё ҳама касаше махбурат кардем касе мекунад зану чава пай тарихи чагадесай ахбурат накнед имуш касе мега ки ждат ман ихаждат кардам мепари адел я ариза менависи мера барои машинистова я хел аризаш то 6 мора мекашад 6 моҳ ҳам пуле ки дод гирифт агар машиниг ҳам пула дарамо адел раҳ дар расход мекунӣ 6 моҳ мери меои суду худ ва корот ҳал мешавад че ман хеле лучше ҳамин дастгирӣ кунем ҳама каса ҷамъшини беҳтар айтона ин мардак не ашмо пул тавасситай не пул мегирад не ҳечи ин ҳам ҳаёти худаш дар рискат меса ҳам бои бечора дар номусш мерасем ишарӣ накунем ба худомат мардак мекума ҳамча номус дорум я фикр кунем ки як соли нав я ҳафташи шумо занг задед ин мардакда дар адел мерем я алимо мекунем ки моро сабдумона гирифтам як то 6 мора медавем акаҷон ҳазор раҳмати калон ака ин мардум беҳад саросемая мехоҳад ки мақсад ҳамин 4000 проблема дар як рӯз буд шава чӣ хеле ки мебинанд худ чун ки дар байни як вақти эфир медурем ака камушда 100 кас зиёд занг мезанад камушда мақсад 100 хел проблемаи нақл мекунанд бо чанд проблемаҳои дигар ба телефон ҳам хел прямои баъд яду гапи дигар шуд акаҷон мегӯянд ки ту ҳамун реклама я бача занг зад ки чида дуруғ ҳамагӣ рекламая пулакӣ кардем исусу ҳамин ака рекламаи ҳамин бачаак хита кардем акаҷон ҳамун реклама қасам эҳтиром аллоҳ шоҳида ман қасам бинум аллоҳ як бор байти меовардай ҳамин одама гуфтум ки ҷома будам фра хизмат кунам ҳамин одам даркор нест ака ба хотири миллатай буд ба хотири ватанай буд ба хотири ҳамин гуфт отрад ман фарзандом насиб накунад агар ман як додам чӣ хеле фаҳмиден ака ма ба хотири анами миллат ба хотири анами давлат анами хел шумоям дастгирӣ кунен ҳамин бояд гуфт ки ду солчиди одам бихай гузардаг нест ҳар рӯз тренировка ҳар рӯз маст ин мардак чиста дастгирӣ кард мо ида миннат дорем любоя ман ҳам хезора кардагим ки биё додаҷон ма ягон сотум гуфт ягон сотум нест мо ба хотири миллат ҳамин воли ҳамин кора мира ба хотири миллат каса биё бачаҳо ҳама кас ҳамешен дастгирӣ мекунем ша любой ҷода иншолло якумш зор аллоҳ ҳай дар бараш местем любой партӣ ба ҳамеша дастгирӣ мекунем ҳазор раҳмати калон акаҷон худо аз шумо розӣ ҳамун канали бачатон я бор дига мегуфтен ака мунис давлатов рӯзи якшанбе бои чемпионат дорад оли иншалло бо боёш бисёр мешавад аллоҳ нигаҳбонад акаҷон гап нест ҳазор раҳмат гап нест майли раҳмати калон ака бародаро чӣ хеле хитон гӯш карден мақсад иҷа ягон чизи фреб дуруғ неста мо кӯшиш мекунем ки ҳаминҷа дар нашава ҳамин хали коро айдими ҳамин дуруғгӯем аллоҳ нигаҳбони ҳамат правакнак ай зангзани ҳош шраф ҳози телефоноро ма дига намебардора ба фикрам баъди кор ки
زنان اینا خیلی خطون دیدشن همه همی زنگ برادرها اینا خطون اک فکر کنه که ما کدام یا پرابلم حل کدام میتونم اینا هر روز اینا میقدر زنگ اینا بون اینا SMS برادرها 123 تا در واتساپ 123 تا SMS اینا در اینجا اینا 19 تا در فیسبوک بیارزی ایمودا ما اتفید نمیتیم زارانی گفتم موندیم که کسی که ایمودا مینویسه اتفید نمیگیره اونمایی که دائما صبر کنیم پگا اینفورماسیا برای پراوا میفهمیم ما راه دا اومده استیم افیر سر دادیم که بساری پراوا رفته استیم فهمیم چه خیلی نیسته پراوا میکنن یا نمیکنن اوجا ما دا زنگ زایستن اکا پراوا چی شد حالی ما نرسیده بودیم ببینید چه خیلی بتوقتیم الله نگهبانی همه خداوند نگهبان تو مرا پگا بگا داد کنه نسود پراوا تو پگا بگا 20 پالیز نه الله نگهبان تو اکاش روبا تجا الو اکا همی کافه کجا بیم اکا آخی نبردی زن تمانی با بیایی اکا جون ما هم جلگر میکنیم که یا پیولا چوی کنیم گفتیم خطید یک کنکرت نشینیم صحبت کنیم اکا شما بیم و افیر همه که شما انشون نمیتیم در افیر اکا ما همجا پروست اشتگیم شما ازده داریم با همین خاطر اکا افیر سر دادگیم شما یا براکا هم پیش مکدونالدز داریم اوز میبیم پیش مکدونالدز میبیم رفته میم اوز میبیم پیش مکدونالدز داره اکا انا tak جفتی نمروی رو الو و علیکم السلام شغل شیری الله ما یوم تلفن کردم گفتم آخر ما حاضرن در و طلب نمیکنم پروسه بینوتیاس و بعد نیم برادران و ریاگر شوم روزی جمعه کنشه همیا سابشینی موتروی کنم خیمه که ام دکار میزم به تلفن میره فرماندن نمیشه اولش خداوند روزی جمعه وقتی افتیم در بعد کدوم وقتی ایده کدوم وقتی